салом алейкум тамошобинон ва ҳаводирони канали либоси имрӯзам дар бозори Коронем ҳафтум дарвоза барои шумо инами дубойкои фасона реклама мекунем. Шумо тамошо кунед. ё дубойко туркиян. Материалошон фарқ мекунанд. Чӣ нестанд ё узбекский ёки бишкек нестанд, қирғизӣ нестанд. Ина тоза турецкий стилоша бибинед чӣ қадр фасон. Ина айпеш сета расветкаш ҳастай. Дани время сета расветкаш ҳастай беҳад фасон изур. Мо амра хостем ки шумо да пешкаш кунем. ё ай размери 44 то 50 дорем. То 50 дорем. Доран ҳами савдогаро барои ҳама шумо ина метавонед ки чӣ кунем материалш мулоим изура. Ина фарқ мекунад. Фарқияташ ҳамия ки дига кунем. уже чизи турки дига хеле маълум ай. Ина ё уже ҳавси дига хелан ё дига хелан. Ин материалаш фарқияташ 100% маълум ай. нақшон 250 сомонӣ. 250 сомонӣ касе ки мехоҳад дастафка барои дастафка занг бизанад фақат дастафка мекардагиё. Дастафка ҳастай. Тамоми ҷо мо дастафка дорем. Русия, Америка, Франсия, Германия. Фақат шумо касе ки ани харидор бошад занг бизанад. Касе ки харидор нестай на барои ценара пурсидан бисёр занг мезанед. Ценара интересоват мекунед. Ценара дар канал ҳастай. дар каналда будуред тамошо кунед. ин Туркия нафа ана ёшам 250 сомон. Фирмашон ари бидастай фирмаи ё ҳам фасон ё ҳам турки турза ака хушуташон ё барои скромиян ё бе ягон нигина ана бо барои духтарако то размери 50 ана биёш беҳад зуд ина моя булгар бланди мегирам пеш мегирам шумо бибинед. ина касе даки дастафка дар кор мешава саро чуна гап зана мо дастафка мекунем шумо да бе тамоми ҷо дастафка дорем. ина марҳамат бибинед. ина зардшай нахай вишневишай бо сирхшай се намудаш пока наличи ҳастай. ё ҳам 200 сомон ё ҳам материалошон зурай материалошон зури чотка ҳай 100%. фирмени марҳамат касе ки занг мезана мо барои он маълумота хайна додагием. шумо фақат чиёша фаҳмед ки неда киса дора ёки не киса набудастай. И киса боша не и кисаша апа ёки не и барои фасониш буда. И киса нестай барои фасониш хай нигиношам оригиналай аҷиб буд фасон раси хай дурунда ҳастай бо чизои апа биё гап зани нав платиё дурунда чандия об кунша 150 дона чанд 180 ина у платиё ҳа ина марҳамат наи платиё ки оз экран да мебинед 180 сомон да медода. об кунш 150 сомон ё Туркия мекунед туркия узбекский Ташкент будастан бори Ташкент ҳастай. ина бологиёш бо бори бишкек будастай. ина марҳамат не ки хай чизе ки ҳози мо да интерес на и чизо бисёра на бозор мо сиёмка кардем. ана и чизо чи апа 150 и нахи апкавишай дона нахи дона ё чиан туника ҳисоб мекунад каротки платья. И тараф ёши иам ҳамоана 150 сомон. каси да дар корай марҳамат занг бизана. аммо ҳафтум 12 бозори Корвон даем дастафка дорем бе тамоми ҷо не бурудам ҳастан ҳами чизои гуфтагитон.